оё шумо бозингаронеро медонед ки дар фаъолияти футболбозиашон дар 46 даста бозӣ кардаанд? Намедонед? Пас ин наворо то охир тамошо кунед ва аз клуби васкунӣ 10 футболбоз огоҳ шавед. Фаромӯш накунед ки дар миёни ин бозингарон ситораҳои футбол низ ҳастанд. мавқеи даҳумро футболбози рус Александр Филимонов ишғол мекунад, ки футболбоз дар корномаи 41-солаи худ 13 маротиба дастаи худро иваз карда, дар 13 бошгоҳ дарвозабонӣ намудааст. ёдовар мешавем, ки Филимонов қадамҳои нахусти худро ҳанӯз замони шӯравӣ оғоз кардааст. клубҳое ки Александр Филимонов дар онҳо бозӣ кардааст: Стал, Дружба, Факел, Текстилщик, Спартак, Динамо Киев, Урал, Москва, Неа Саламина, Кубан, Локомотив Ташкент, Долгия Пруди ва Арсенал мебошад. мақоми нуҳумро футболбози сербӣ Макя Кешман ишғол мекунад. ӯ низ дар 13 даста ҳунарнамоӣ кардааст ба монанди Партизан, ПСВ, Челси, Атлетико, Фенербахчи, Пари Сен-Жермен, Зенит, Батэ, Саут Чайна. дар зинаи ҳаштум Кристиан Виери футболбози итолиёвӣ қарор гирифтааст. ӯ низ бо 13 клубҳои гуногун шартнома бастааст. аз қабили Тарино, Пиза, Равенна, Венеция, Аталанта, Ювентус, Атлетико, Лацио, Интер, Милан, Монако, Самдория ва Фиорентина. дар рӯйхати даҳгона мақоми ҳафтумро Ривалдо, бозингари бразилиягӣ ишғол мекунад. ӯ мутааллиқи 14 даста мебошад ба монанди Санта Крус, Можемирен, Коринтианс, Палмейрас, Депортиво, Барселона, Милан, Олимпиакос, АЕК, Буньёдкор, Сан-Паулу, Кабушкор ва Сан-Коэтано. футболбози англис Маркус Бент ишғолкунандаи мақоми шашум мебошад. ӯ бо пироҳани 16 дастаи гуногуни кишварҳо ҳунарнамоӣ кардааст, ки маъмултаринаш инҳо мебошанд: Кристал Пэлас, Лестер, Эвертон, Чарлтон, Уиган, Бирмингем, Мидлсбро, Куинс Парк Рейнджерс, Вулверхэмптон, Блэкберн, Испиш ва ғайра. мавқеи панҷуми даҳгонаро низ бозингари англис ишғол кардааст: Стив Клэрич. ӯ пешниҳоди 19 дастаро қабул карда, дар онҳо ҳунарнамоӣ кардааст, ки маъмултаринашон инҳо мебошанд: Кристал Пэлас, Бирмингем, Лестер, Портсмут, Вулверхэмптон, Миллоул мебошанд. ишғолкунандаи мақоми чорум Себастьян Абреу аз Уругвай мебошад. ин нафари хушбахт дар 20 бошгоҳҳои гуногуни сайёра ҳунарнамоӣ кардааст ба монанди Насионал, Депортиво, Гремио, Ривер Плейт, Бейтар, Ботафого, Реал Соседад, Крус Азул ва Америкаву дигару дигарҳо. зинаи сеюми даҳгонаро Марио Жардел, футболбози бразилӣ ишғол мекунад. ин футболбоз 21 бошгоҳҳои гуногунро чарх зада, дар онҳо ҳунарнамоӣ кардааст ба монанди Порту, Галатасарой, Спортинг, Алавес, Гояс, Бейра Маур ва дигар дастаҳо. дарвозабони Ҳиндустон Ҷон Бариш агар сину солаш ба қавле падвадид намекард, қариб дар 30 даста дарвозабонӣ мекард. ӯ бо 29 клуб шартнома бастааст, ки дар даҳгона мавқеи дуюмро ишғол мекунанд. дастаҳои бозинамудаи ӯ Блэкпул, Астон Вилла, Кристал Пэлас, Куинс Парк Рейнджерс, Вулверхэмптон, Саутгемптон, Ньюкасл, Манчестер Сити ва дигар дастаҳо.
ва ниҳоят дар мавқеи якум рекордмейстери бразилиягӣ Тулио Коста қарор мегирад. ба фикрам ин футболбоз дар тамоми дастаҳои дунё бозӣ кардааст. 46 даста. ин ба гуфтан осон аст. ӯ аз кай футболро шурӯъ карду то чандсолагӣ бозӣ кард? ман ҳайронам, зеро 46 даста бо ӯ қарордод бастам, чуноне ки маъмул аст танҳо дар 3 дастаи берун аз Бразилия бозӣ кардаасту халос. Уйпешт Венгрия, Хорхе Вилстерман Боливия, Ал-Шабоб Арабистони Саудӣ.